Салом алейкум. Хеле ки маълум аст, имрӯз акаи Бузургмеҳр рӯзи таваллудашон аст ва ахиран Созмони Милали Муттаҳид ҳам онро зиндонии сиёсӣ хонд ва парвандаи ӯро баррасӣ кард. Имрӯз акаи Бузургмеҳр чанд сола шуданд ва чӣ қадар аст ки дар зиндон масалан пушти сар мекунанд? Раҳмат, табрикоти шуморо мо қабул мекунем. Имрӯз 9 июл Бузургмеҳр 49 сола мешавад ва аллакай панҷум зодрӯзаш мебошад ки дар муассисаҳои ислоҳӣ қайд мекунад. Худатон медонед ки чӣ хел қайд мекунанд дар онҷа, дар озодӣ чӣ хелу дар маҳбас чӣ хел аст. Ба ҳар ҳол мо Бузургмеҳрро табрик мекунем, табрикоти дӯстонам қабул мекунем ва аз ӯ ҷасорат хоҳиш мекунем, талаб мекунем ки ҷасур бошад, чӣ хеле ки то ҳол тоқат карда дар ин зулму ситам. Умедворем ки озодӣ наздик аст ва 50-умин солгарди худро вай аллакай дар озодӣ қайд мекунад. Шумо агар хато накунам пештар гуфта будед ки барои ӯ пешниҳод шудааст то пушаймонӣ кунад ва узрхоҳӣ кунад ва шояд ки ӯро бибахшанд. Масалан ҳамин вариант ва ҳамин сценария аз нигоҳи шумо чаро дуруст нест? Чаро бояд масалан ин корро накунад, ё ин ки ҳоло масалан шумо тағйири назар кардед ва ҳоло масалан аз фикри шумо ин корро кардан беҳтар аст? Ман фикр мекунам ки ин иқдоми худи Бузургмеҳр қабул кардааст ва мо чӣ гӯем ки қабул кун, дархости мақомотро ки қабул накун, вай диққат намекунад, вай ба ҳамон роҳи худаш аст ва якамон принсипҳои худаша дорад ва чанд маротиба таклиф карданд ки ҳолатат сабук мешавад, муҳлати адои ҷазоат камтар мешавад ва шояд ҳатто озод ҳам кунанд, вале аз сабаби он ки ӯ худро ҳақ мешуморад, бегуноҳ дар зиндон аст ва ба ин кор даст намедиҳад ва умуман Бузургмеҳр нияти навиштани ягон дархост, ягон ариза ба мақомот ё ки ба сарвари ҳукумат оиди бахшидани ӯ карданӣ ҳам нест, чунки ӯ гунаҳгор нест. Барои чӣ? Бузургмеҳр вақти гунаҳгор нест, аз касе бояд узр пурсаду худро гунаҳгор ҳисоб кунад. Шумо ба кадом асос масалан мегӯед ки ӯ гунаҳгор нест? Оё шумо дар баррасии додгоҳиашон ҳузур доштед ё касеро мешиносед ки масалан ҳузур? Дар қисмати баррасии парвандаи Бузургмеҳр ман шахсан иштирок доштам дар ҳамон ҷо. Бо маводҳои парванда ман шинос ҳастам, нусхаҳои маводҳои парванда дар мо ҳаст, нусхаҳои сабтҳои аудиоии баромадҳои Бузургмеҳр дар рафти мурофиаи судӣ дар дасти мо ҳаст ва бисёре аз он шахсоне ки ҳоло ба ҳайси гӯё ҷабрдида мебошанд, онҳоро мо мешиносем, дар бораи парвандаҳои онҳо маълумот дорем, медонем ки чӣ хел туҳмат карда ҳастанд онҳо, чӣ хел бо кадом роҳ ба онҳо фишор оварда шудааст. Мо медонем ки чӣ хел ҳукм баромадааст. Ман 2 рӯз пеш мисол дар канали ютубии худ дар бораи ҳукми ғайриқонунии судя Бобохонзода гуфта гузаштам ки судя дар мурофиаи якуми Бузургмеҳр ҳаққи суд кардани Бузургмеҳрро надошт, чунки аллакай беғараз буд. Ман судя, прокурор, машваратчиёни халқӣ. Боз дар умум 3 парванда шудагӣ аст нисбати Бузургмеҳр Ёров ва ҳар се ҳамин парвандаҳо пур аз хатогӣ ҳастанд. Пур аз хатогӣ чизҳо ҳастанд. Агар лозим бошад, мо оҳиста оҳиста ҳамин маводҳои парвандаи Бузургмеҳр Ёровро оҳиста оҳиста баровардан мегирем бо таҳлил, бо нишондоди ҳам хатогиҳо ва ҳам дуруст будани даъватҳои созмонҳои байналмилалӣ, кумитаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба боздоштҳои ғайриқонунӣ. Ҳама инро мо гуфта мегузарем. Дар ҳақиқат Бузург гунаҳгор нест. Аз нигоҳи шумо аз ҳама коре ки Бузургмеҳр кард ё ин ки ҳамон коре ки кори асосие ки боиси ғазаби мақомдорон нисбати Бузургмеҳр шуд чӣ буд? Ба фикри ман сабаби асосӣ ин фаъолияти касбии Бузургмеҳр аст. Чӣ хеле ки ман пештар ҳам гуфтам, ин сабаб на фақат иштироки вай дар парванда вобаста ба боздошт кардани аъзоёни шӯрои олии ҳизби наҳзати ислом аст, балки дигар парвандаҳое ҳаст ки дар он дигар мақомдорон аз қабили хештобори наздики президенти Тоҷикистон, аз қабили хештоборони наздик ва ҳатто худи кормандони баландпояи мақомотҳои қудратии Тоҷикистон иштирок мекарданд. Аз ҳамин сабаб шуда метавонад. Барои ки сабабе ки Бузургмеҳр софдилона корашро иҷро мекард, новобаста аз кӣ будани
тарафи муқобил далел пешниҳод мекард, талаб мекард, онҳо як ҳисси нафрат, бадбинӣ ба Бузургмеҳр доштанд. На фақат ба Бузургмеҳр, ба умуман ҳамин гуна адвокатҳо. инҷо мо метавонем чанд адвокатуро мисол биёрем, ки дар натиҷаи мана ҳамин бадбинии хусумат зарар диданд. Шуҳрат Қудратов, Фахриддин Зокиров, мана Бузургмеҳр Ёров, Маҳкамов Нуриддин ва даҳо адвокатҳои дигаре, ки айни ҳол хомӯш ҳастанду аз сабаби фишор овардан онҳо ҳоло дар бораи қазияи худ ҳеҷ чиз намегӯянд. Сабаби асосӣ ин фаъолияти касбӣ буд. ҳамон вакилони дифоъе ки аз худи Бузургмеҳр ҳимоят карданд, ҳоло дар куҷоанд? Бо онҳо чӣ шуд? яке аз он вакилҳо айни ҳол дар яке аз давлатҳои аврупо мебошад. Ин адвокати охирони Бузургмеҳр Ёров, Муаззама Қодирова, нисбати вай ҳам фишор, таҳдид буд ва маҷбур шуд ки тарки ватан кунад. якуме ки дар рафти тафтишоти парвандаи якуми Бузургмеҳр иштирок мекард, ин Бобохон Яқубов мебошад. айни ҳол вай дар Тоҷикистон аст. ба чӣ кор машғул ҳаст ман намедонам. вай дар интернет ҳам нест, дар ягон шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам нест ки пайдош кунем. ва дигар адвокатҳо буданд, муваққати адвокатҳо буданд дар парвандаҳои дуюм ва парвандаҳои сеюм, вале ин адвокатҳо он қадар ҳам гӯем ки фаъол набуданд. яъне ҳатто болои ҳамон вакилҳои дифоъи онам фишор оварданд? албатта болои ҳамаи адвокатҳое ки Бузургмеҳрро ҳимоя мекарданд фишор оварданд. мисоли оддӣ худи Нуриддин Маҳкамов, адвокати якуми Бузургмеҳр Ёров мисол. ки ман медонам адвокат Раҳмонов Меҳрубон, вақте ки Бузургмеҳрро боздошт мекунад, Бузургмеҳр ба ман мегӯяд ки рафта Раҳмонов Меҳрубонро биёред барои ҳимояи ман, шогирдашро. вақте ки ман ба Раҳмонов Меҳрубон ордер мегирам, мегӯям ки марҳамат ра, вай рафтанӣ намешавад, мегурезад, аз корхона гурехтанӣ мешавад, мо медорем, боз ордера метиҳем ва маҷбур мебаремаш ба бинои вазорати корҳои дохилӣ. баъд аз 1 соат ӯ меборояду мегӯяд ки ман мебахшед, ба ман ҳаёт, ба ман карьера лозим аст, ман Бузургмеҳрро ҳимоят наметунам. ҳарчанде ки ҳурмату иззат мекунам, ки бехатарии худам, бехатарии оилаам, оромию тинҷию карьераи мисол падараш дар як мақомоти нағз кор мекард, болотар аст мегӯяд. аз нигоҳи шумо вазъи адвокатура дар Тоҷикистон чӣ гуна аст ва оё ҷабрдидаҳо имкони ҳифзи ҳуқуқ ё ин ки аз худ дифоъро дар Тоҷикистон доранд? вазъи умумии адвокатура дар Тоҷикистон ҳоло хеле ҳам бад аст, паст аст. сатҳи дониши малакаи адвокатҳои мо ҳоло ман фикр мекунам ки ба дараҷаи лозима нест. якумаш, дуюмаш, он фишорҳое ки ба адвокатҳо қабл шуда буд таъсири худро ба фаъолияти адвокатураи тоҷик расондааст. ва мо мебинем ки вақте ки ягон мурофиаи пурсару садо оғоз мешавад, аз адвокатҳо якбора забонхат оиди фош накардани сирри тафтишотӣ гуфта ҳуҷҷат мегиранд, тартиб метиҳанд ва ин адвокатҳо ҳатто ягон маротиба кӯшиши баҳс кардани ин қарори муфаттишро дар марҳилаҳои судӣ ҳам иҷро намекунанд. медонанд ки мубориза бурдан ба мақомоти қудратӣ, аз сидқи дил ҳимоя кардани зерҳимояи худ барои онҳо як бадӣ меорад, як маҳдудиятҳо меорад ва яке аз моддаҳое ки хеле ки мегӯянд дежурни моддае ки дар сари ҳар як адвокати тоҷик аллакай ҳаст, овехтааст, ҳамчун як шамшер, ин моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. халобӣ дар ҳар ҳолат, дар ҳар ҳолати лозимӣ мақомоти қудратӣ метавонад ки адвокате ки бисёр ҳам фаъол ҳаст ва амали ӯ ба мақомот маъқул нест, метавонад ки зери
ҳамин модда амалашонро ҳукумат тоб диҳад онҳоро ҳабс кунад. мо чандин адвокатуро медонем ки айни ҳол қатъ кардан фаъолияти касбиашонро бо ҳамин сабаб, вале онҳо хомӯш ҳастанд. Мо медонем ки Бузургмеҳр ба ин иттиҳом ҳабс карда шуд. Фахриддин Зокиров, Шӯҳрат Қудратов, Нуриддин Маҳкамов ва садҳо адвокатҳои дигар ҳаст. ҳоло худатон бинед ки дар Тоҷикистон аз рӯи ҳисоб тақрибан 800 адвокат ба 9 миллион аҳолӣ рост меояд. ин аз кам будани адвокатҳо, аз касбе ки бениҳоят ҳам лозим аст дар як давлати соҳибқудрат, дар як давлати истиқлол дунявӣ. шаҳодат медиҳад ки дар ҳақиқат адвокатҳои тоҷик ҳоло дар як зери фишори сахт ҳастанд ва ягон фаъолияти кофӣ намебаранд. яке аз сабабошро ман дар он мебинам ки адвокатҳои мо муттаҳид нестанд, муттаҳиди касбӣ надоранд ки ҳамкасби худашонро ҳимоя кунанд. барое ки он зарбаҳоро дидан нисбати дигар адвокатҳо, мо медонем мисол дар ҳамин парвандаи Бузургмеҳр Ёров гуфта метавонам ки чӣ хел бо як мушкилӣ мо адвокат метавонистем ёбем, барое ки касе ҳам ҳамкасби худро намехост ҳимоят кунад. мисоли оддии дигар ки ҳозира ба замони ҳозираи мо ба ҳамин даврае ки ҳозир шумо ма ба савол додед сахт алоқамандӣ аст, ин мисоли ҷаноатлои комил аст. ҳаминро ҳам қайд кардина ҳастам ки мана муддати чанд рӯз мешавад ки хештабори ӯро гирифта ба пурсиш мебаранд. чанд нафаре аз наздикони ӯ аллакай зиндонӣ шуданд. мо инро бо пуррагӣ гуфта метавонем ки зиндонӣ аллакай зиёда аз 72 соат онҳо боздошт ҳастанд. яъне нисбат онҳоро ҳамчун шоҳид, ҳамчун ягон мутахассис ё ягон шахси дигар даъват накарданд. онҳо одамои ҳабсӣ ҳастанд. чанд нафари дигар дар кофтукоб аст. вале ягон маълумот оиди вазъи ҳуқуқи инҳо дарёфт кардан мумкин нест. ҳатто хештабори ин ҷаноатлои комил ё ки дигар наздикони онҳо намедонанд ки адвокатҳои онҳо кист. адвокатҳо аз тарси оне ки нисбати онҳо фишор оварда мешавад аз тарафи мақомот, на номи худро ифшо мекунанд, на дар бораи парвандаҳо сухан меронанд, на ягон амали лозимиро иҷро мекунанд. шаҳодат аз он медиҳад ки дар ҳақиқат дар Тоҷикистон вазъи адвокатура чун ҳама гуна дигар институтҳои демократӣ аз қабили журналистика, озодии сухан, озодии фикр баён зери хатар аст ва бениҳоят вазъияташон бад аст. оиди оне ки оё ҷабрдидаҳо ё ки маҳбусон ё ки боздоштшудаҳо метавонанд ки ба пуррагӣ ҳуқуқҳои худро пуштибонӣ кунанд, ҳимоя кунанд, аз саволи якуми ман бармеояд вақте ки одам саводи кофии ҳуқуқӣ надорад вай муҳтоҷ ба адвокат аст. ҳолоне ки адвокате ки наметавонад, иродае надорад ки зерҳимояи худро ҳимоя кунад, тарсу аст, пас он чӣ тавр метавонад ки як касеро ҳимоя кунад? дар ҳамин ҳолат масалан нафарони ҷабрдида ё нафароне ки ба туҳмат ҳабс мешаванд имкони дифоъ аз худ доранд ва онҳо бояд чӣ кор кунанд дар ин ҳолат? масалан мебинем ки ахиран бештар аз 100 нафар бо ҷурми узвият дар ихвонулмуслимин масалан ҳабс шуданд ё ки боздошт шуданд ва то он ҷое ки ман медонам шумо низ ба салафият муттаҳам мешавад, яъне ки нисбати шумо парвандаи салафӣ боз кардан. яъне дар ҳамин ҳолатҳо чӣ гуна бояд ҷабрдидаҳо аз худ дифоъ кунанд? чун он ҳоле ки шумо алон гуфтед дар бораи адвокатура, яъне хеле фурсат кам аст ки масалан як инсон тавонад ки дар ҳолати бегуноҳ будан худро сафед кунад. мушкили асосиро ман дар он мебинам ки баррасии чунин парвандаҳо ҳамеша зери муҳри махфӣ меравад. дар ин ҳолат бояд адвокат, бояд он шахсе ки онро муттаҳам мекунанд ба ягон ҷурм бояд кӯшиш кунад ба тариқи суд, ба тариқи шикоят ба прокуратура ақаллан ҳамин марҳилаҳоро бояд гузарад. шикоят кунад аз қарори муфаттиш ё ки таҳқиқ баранда оиди махфӣ кардани мурофиа, оиди махфӣ кардани худи тафтишоти пешакӣ. албатта дар шароити ҳозира агар мо гӯем ки
дар натиҷаи муроҷиат, дар натиҷаи шикоят кардан, дар натиҷаи гирифтани адвокат шумо метавонед бо пуррагӣ ҳуқуқҳои худро ҳимоят кунед, худро аз туҳмат, аз ягон айби беасос ҳимоят кунед дар Тоҷикистон. Ин нодуруст аст, чунки системаи адлия дар Тоҷикистон аллакай чунон устувори репрессивие ҳаст, ки он чизе ки муфаттиш ба суд ирсол мекунад, ман дар назар дорам фақат парвандаҳои ҷиноятиро, он чизе ки муфаттиш ба суд ирсол мекунад бо фикри айбдоркунӣ, бо имзои прокурор, суд ҳамон чизро бе гӯш кардани шумо, бе пешниҳоду таҳлили далелҳои шумо аллакай ҳал мекунад. Аллакай тақдири инсон дар марҳилаи тафтишоти пешакӣ дар дасти муфаттишу прокурор аст. Судя фақат он чизе ки таъин кардан ҳамонро мехонад. айни ҳол хеле ҳам мушкил аст барои ҳимоя кардани худ дар Тоҷикистон. Барои ин на фақат як кас бояд фаъолият барад. Дар ин ҷо озодии сухан бисёр ҳам роли асосиро мебозад. Озодии воситаи ахбори омма роли асосиро мебозад. ҷасурии ҳам адвокатҳо ва ҳам журналистон мебошад. Дар ин ҷо бояд Тоҷикистон, мақомоти қудратии Тоҷикистон, аз он ҷумла судҳои Тоҷикистон бояд дарҳои худро барои тамоми ҷомеа, барои тамоми нафарони ҷомеа боз кунанд, то ин ки ҳар як шаҳрванд, дилхоҳ шаҳрванд имконияти дидану ошноӣ пайдо кардан ба рафти адолати судиро дошта бошад. Донад, бинад ки чӣ хел адолати судӣ татбиқ карда мешавад, чӣ хел одамро суд мекунад. айни ҳол мисоли оддӣ, ягон нафари бегона ки дар ҳамин парванда на шоҳид аст, на ҷабрдида ҳаст, на шахси холис ҳаст, на хештабори судшаванда ҳаст, ба толори суд даромада наметавонад. ҳатман он дар назди дари суд боздошт карда мешавад, барои чӣ меравед шумо, ба кадом суд меравед, шумо чӣ дахл доред, ва умуман ягон бегона намедорад. Ман дар бораи журналистҳо гап намезанам, ман дар бораи намояндаҳои ташкилотҳои ҳифзи ҳуқуқ гап намезанам. дар ин ҳолат агар дар ҳақиқат Тоҷикистон чӣ хеле ки даъво мекунад ки мо давлати демократӣ ҳастем, ҳуқуқбунёд ҳастем, агар ҳамин практикаи кории худро пинҳон кардани мурофиаҳои судӣ, пинҳон кардани тафтишоти пешакӣ, пинҳонӣ мардумро ҳабс кардану фақат дар расонаҳо гуфтан ки бо ҷурми фалонӣ бо фалон сол мо инсонро маҳкум кардем, наметавонад роҳи ҳал бошад. роҳи ҳал фақат озодӣ ба воситаи ахбори омма, мустақилият ба адвокатураи тоҷик ва баланд бардоштани донишу маърифати ҳуқуқии шаҳрвандони Тоҷикистон аст. ахиран масалан ҳамин қарори Кумитаи ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид барои бегуноҳ будани худи Бузургмеҳр ва раҳо кардани ӯ бидуни қайду шарт, ин масалан чӣ аст? Оё дар оянда ягон кор карда метавонад ҳамин қарору ки масалан худи Бузургмеҳр раҳо шавад? албатта метавонад, албатта метавонад. ҳарчанде ки мақомоти қудратии Тоҷикистон фикр мекунанд ки ин қарорҳои Созмони Милали Муттаҳид фақат як қарор ва як характери тавсиявӣ доранд, вале онҳо сахт иштибоҳ мекунанд ва мо умедворем ки дар оянда дар натиҷаи манаҳани хел бисёр шудани даъватҳои мақомотҳо, даъватҳои ташкилотҳо, даъватҳои корпусҳои дипломатӣ, чӣ хеле ки медонед ба қариби 12 сенатори амрикоӣ мактуби махсус равон кардан ба Эмомалӣ Раҳмон оиди озод кардани Далер Шарипов ва Бузургмеҳр Ёров. Ҳама ин ман фикр мекунам ки дар оянда як таъсири худро мерасонаду ва мақомот маҷбур мешаванд ки Бузургмеҳрро озод кунанд ё ки ақаллан парвандаи ӯро аз сари нав баррасӣ кунанд. яъне ки умед ҳаст ки албатта ҳамеша умед бозам масалан Тоҷикистон ҳоло ки расман касе ин чунин нагуфтааст, аммо ҳамон туралҳои ҳукуматӣ ки ҳаст пайваста даъво мекунанд ки ин созмонҳо ё ин ки амрико бошад касе набошад дар ватани мо ҳеҷ кор карда наметавонанду ва мисле ки онҳо кори ҳам карда нестанд масалан дар баробари талаби Созмони Милал ё ин ки давлатҳои дигар. қисман гапи онҳо ҳам рост аст, на фақат ба оне ки онҳо ҳуқуқ надоранд дахолат кунанд ба корҳои дохилии Тоҷикистон.
қисманаш дар он туғри аст ки айни ҳол ҳамин ташкилотҳо, ҳамин созмони милали муттаҳид, ОБС ё ки дигар ташкилотҳое ки мактуб мефиристанд ба Бузургмеҳр Ёров барои озодии Бузургмеҳр Ёров, онҳо ба ғайр аз муроҷиат кардан ҳоло ягон вокуниши ҷиддие барои пайгирӣ кардани ҳамин мактубҳо муроҷиатҳои худ накарданд. ва мо яке аз роҳҳои асосии фаъолияти ояндаро дар ҳамин мебинем ки дар натиҷаи ҳамкорӣ бо ин ташкилотҳо онҳоро маҷбур созем ки аз Тоҷикистон талаби қотиёнаи чину чаро иҷро кардани қарорҳо ва талаботҳои ҳамон ойнномаҳо, созишномаҳои байналмилалии оид ба ҳуқуқи инсон ки Тоҷикистон имзо кардааст иҷро кунанд. ва на фақат Бузургмеҳр Ёров, балки дигар маҳбусони сиёсӣ аз маҳбас озод карда шаванд. худи шумо масалан медонистед ки дифои аъзони ҳизби наҳзати исломи Тоҷикистон, дифои худи Бузургмеҳр барои шумо дарди сар меорад, барои шумо ва чӣ гуна ки дидем шумо лакай паноҳҷӯ шудед, ҷабр дидем. Хоб шумо ҳама ино медонистед, чаро масалан ба ҳамин кор даст задед ва ҳоло пушаймон нестед масалан аз ин корои кардед? Не, ман ягон лаҳза пушаймон нестам, балки фахр ҳам мекунам ки на фақат дифоъ аз Бузургмеҳр мекунам, балки дифоъ аз дигар маҳбусони сиёсӣ мекунам, дифоъ аз он мардуми мазлуми Тоҷикистоне ки ҳуқуқҳои онҳо вайрон карда шавад, вайрон мешавад мекунам. ва ягон ҷои шубҳа ё ин ки каҷравӣ ё ин ки фикри баргаштан ба ватану аризаву имзову ягон чиз навистан оиди оне ки маро мебахшед дар фикри ман умуман нест. Он роҳе ки мо интихоб кардем, он роҳе ки Бузургмеҳр интихоб кард, роҳи дуруст аст ва ин роҳи ягонаи наҷоти миллати мост ва ба ҳамин роҳ бояд рафт. агар мо наравем, пас як каси дигар низ пайдо мешавад ки меравем, баъд номи мо чӣ мешавад дар баъд. аз ними роҳ мо баргаштем, тарсидем. ин нодуруст аст. ҳамеша бояд як роҳи дурустро одам интихоб кунаду аз пай он равад, ҳарчанде ки мушкил аст. ва ахиран ҳам эшон чанд ҷоиза дарёфт карданд барои фаъолияташон. Масалан шумо ина бурдбориё ва ҳамон натиҷаи қурбонкуниҳои Бузургмеҳр Ёров медонед, масалан дар роҳи мубориза барои адолат? албатта, чунки он ташкилотҳое ки ба Бузургмеҳр Ёров ҷоиза супориданд ва ӯро лоиқи ин ҷоиза ҳисоб карданд, ҳеҷ гоҳ носанҷида бетаҳлил касеро пешниҳод намекунанду ба касе ҷоиза намедиҳанд. албатта ин ҳамун ҷонсупориҳои бузург аст. ин ҳамун ҷонсупориҳо дар як принсипи худ мондан новобаста аст. фишорҳо нисбати оилаи мо, оилаи Бузургмеҳр, нисбати худи ӯ, аз сабабе ки вай дар як роҳ истод, як талаби худро як хел гуфтааст, пайгирии ҳамон идеяу ақидаҳое ки дошт карда истодааст. ҳамин сабаб шуд ки ин ташкилотҳо ба Бузургмеҳр ҷоиза супориданд ва ман умед дорам ки боз дар оянда низ ин ҷоизаҳо боз бештар хоҳад шуд ва фикр мекунам ки Бузургмеҳр лоиқ аст ба ин ҷоизаҳо. Ташаккуру зиёд.